ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. ислам махачев ва 40 сонен нофаҳмоӣ байни худро ҳал карданд. Оиди чиз худи 40 сонен хабар дода чунин суханҳо гуфт: суханҳои маро як саҳифаи калон оид ба ММА нодуруст нашр кард ва Ислам фикр кард ки ман ӯро тарсончак номидум. Ӯ ин хабарро хонда ба ман ҷавоб дод, дар ҳоле ки ман чунин сухан оиди ӯ нагуфта будум. Ман танҳо оиди корҳои мешуда гап зада будум. Лекин агар ки ӯ фикр мекунад ки ман ӯро тарсончак номидум ва ба ман ҷавоб медиҳад, пас ман маҷбур мешавам ки ба ӯ ҷавоб диҳум. Мегӯянд ки бо хук якҷоя ба партовгоҳ надароед, чунки ҳардуятон ифлос мешавед, а ин чиз ба хук писанд меояд ва дар ин кори рухдода ҳамон хук маюм. Лекин дар воқеият ман оиди ӯ ин суханҳоро гуфтагӣ нестум. Ислам ба ман писанд аст ва байни мо нофаҳмоӣ шуд. Аммо ӯ ба ман занг зад, мо суҳбат кардем ва акнун ҳамааш хуб аст, гуфтааст Сонен. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш хабар баромад ки 40 сонен Ислам Махачевро тарсончак номид ва гуфт ки аз муҳориба зидди Илия Топурия гурехт. Ислам бошад дар ҷавоб гуфт ки Сонен ба ғайр аз пас задани одамон дигар ягон кор карда наметавонад. Ва акнун чӣ гуна ки мебинем дар ин ҷо нофаҳмоӣ будааст ва онҳо ҳамсуҳбат шуда ҳамаашро ҳал карданд. чемпиони муваққатии пешинаи вазни сабуки UFC, легендаи муҳорибаҳои ММА Тони Элкукуй Фергюсон боварӣ дорад ки Ислам Махачев аз Ҳабиб Нурмагомедов дида гӯштини зудтар дорад. Биёед суханҳои Элкукуйро гӯш мекунем. Ислам Махачев камарбанди худро 4 маротиба ҳимоя карда тавонист ва ҳамин гуна ӯ аз Ҳабиб Нурмагомедов дида зиёдтар ин корро кард ва ӯ доимо вазни даркориро мекард. Оиди баромадани ӯ ба вазни нимёна бошад, пас фикр мекунам ки ин кори боақлона аст. Вақте ки ту ба дигар вазн мебароӣ, ту мерос сохтан мехоҳӣ. Ман фикр мекунам ки Махачев аз Ҳабиб дида греплери зуртар аст ва ӯ дар вазни нимёна хуб баромад карда метавонад, гуфтааст Элкукуй. Ва дӯстон, хотиррасон мекунам ки Ислам Махачев камарбанди вазни сабукро озод карда ба вазни нимёна барои муҳориба зидди чемпион Ҷек Дела Маддалена баромад ва роҳбари UFC Дана Вайт расман эълон кард ки муҳорибаи онҳоро ташкил мекунанд. Кай ва кадом саҳна дертар эълон хоҳанд кард. дӯстон, худи шумо оиди ин суханҳои Фергюсон чӣ фикр доред? Ба фикри шумо Ислам Ҳабибро гузаштааст ё ҳоло не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошем мегузарем ба дигар хабар. довталаб барои камарбанди вазни сабуки UFC Чарлз Оливейра боварӣ дорад ки рақиби худ Илия Топурияро ба нокаут равон мекунад. Биёед суханҳои Ду Бронксро гӯш мекунем. одамон чӣ мегӯянд барои ман фарқ надорад. Медонам ки Топурия зарбаи вазнин дорад, аммо гап оиди вазни сабук рафта истодааст. Ин вазн аз вазни ним сабук дида душвортар аст. Ман бо Ҷастин Гейҷи ҷангидум ва ҳама мегуфтанд ки зарбаи ӯ вазнин аст. Лекин вақте ки ман ба Гейҷи зарба задум, ӯ афтид. Ман ба оташ ва қувваи дастони худ боварӣ дорум. Барои ҳамин биёед муҳорибаи моро рӯзи 29 июн интизор мешавем. Ман ин шахсро ба нокаут равон мекунам ва ин чиз аниқ аст, гуфтааст Оливейра. Ногуфта намонад ки муҳорибаи Чарлз Оливейра зидди Илия Топурия дар турнири UFC 317 рӯзи 29 июн баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи 5 раунда барои камарбанди вазни сабук хоҳад шуд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.